Такроран хотиришон месозам ки дар низоми банкии кишвар кормандон аз ҳисоби занону бонуон бояд бештар ба кор қабул карда шавад. Имрӯзҳо аз 16500 нафар кормандони низоми банкӣ ҳамагӣ 33.5%-ашро занону бонуон ташкил медиҳад. Чӣ кор мекунад? Ҳар як бузбола шудааст дар филиали банкҳои Амонатбанк меравед дар шаҳри ноён шудааст. Чӣ кор мекунад? 700-800 сомонӣ қатӣ бовар мекунед талаботи ҳамо хона мешавад? Не. Шишта маблағе ки вай мешавад ба ҳамон фирмаҳои бо ҳар роҳ восита вай мекунанд. Сар карда аз Бонки Миллӣ. Вазорати молия. Гумрук, андоз. Ҳоло ки аксарият ин ҷойҳо барои кор барои бонуҳо аст. Мо мутахассисони вай дорем. Онҳо ба ҳар роҳ бо раҳм ва бо шафқат ҳастанд. Ба ин андоза вақте як бузбола мебахшед вазнаш 150 кило, 100 кило, 120 кило, ҳар як бузбалаи ҷавон шудааст, ман ҳеҷ боварӣ надорам. 700 сомонӣ я ҳафтаи на хӯрокаш дар ҳама ошхона намешавад. Бо ошхона намеравад, ресторан меравад. Ман супориш додам аз ҳисоби бонуҳо занҳо дар сохторҳои қудратӣ ва низомӣ, мудирони амбор, сароашпазҳо дар қисмҳои ҳарбӣ калон, бештар ҷое ки аст аз ҳисоби бонувон, аз ҳисоби занҳо. 50-60% сатҳи коррупсия дар ин сохторҳо паст шуд. Зан модар аст, мушфиқ аст, фарзанд дорад. Хоб, дираш ба фарзанди худ, вақти сарбозам мебинад, ба ёд меорад фарзанди худаш. Ҳаққи ҳалоли сарбозонам ҳатто ғоратгарӣ мекунад.